тоҷикистон. умедворам хуб аст. муроҷиати ма ба вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам раҳимзода рамазон. муҳтарам вазир, шахсоне ҳастанд ки дар давлатҳои хориҷа, хусусан дар арабистони саудӣ ба воситаи зӯроварӣ ва сӯистифода аз мақоми хизматигӯё онҳо коргарони ВКД мебошанд. муҳтарам вазир, навор дар рӯи экран. Алло. Ичи чокади ака чӣ гап ши? Шумо ака ай мақомот Тоҷикистон омадагӣ? Алло. Мегум ай мақомотои Тоҷикистон омадагӣ шумо? مخوات توریستان دیگه آدم بود اونها ما اتفاقی دادیم بر همونجا دیده کشه همونجا بود ما گفته میره کار ما مستقره کشه خوزه چون خو میگن امنیت ایجا آمدگی هم نه اون باید اون ملیسه بود امیت بیگان جمعه نیسته ملیسه بود ملیسه کی جای اکا؟ ملیسه اینترپول اینترپول ها؟ جواب شدادیم بر فامیل نومش چه اکا هم ملیسه را؟ کنگو من شامزاده کنگو برد مالی خیلی خوب اکا جون مالی. дар ин навор муҳтарам вазир, шахсе ки худро бачаи кӯча меномад, бо ёрдамии ширкати ғайрирасмии замзам умра аз Москва ба арабскии саудӣ сафар кардааст. дар Маккаву Мадина ин хел баном бачаи кӯча аз номи МВД гап зада тамоми соҳибкорора налог баста гашт. вақте ки соҳибкорро талаб мекунанд ки агар шумо корманди МВД бошен, якум чӣ ба моро паспорта файро накардем ва дуюм удостовериентон нишон бидем. ин хел ба ном бачаҳои кӯча сурат нишон медиҳанд чӣ хел дар бар пӯшоки военӣ доранд. муҳтарам вазир, чиста бандитизм дида мешавад дар Макка ва Мадина. ҳамаи ин корҳо бо фармонии главни ширкати ғайрирасмии замзам умра, номаш ҳасан акс дар рӯи экран, лақабаш ҳоҷӣ мафиёз мебошад. муҳтарам вазир, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни 193 давлат обрӯи миллати тоҷика боло кард. лекин ай пишти 15-20 нафар, 9 то 10 нафараш дар Европа ба ном мухолифи тоҷик ва 2-3 нафари дигараш дар Российская Федератсия ба ном блогерое ки рӯи рост мардуми ғариби тоҷика фаҳм кардастанд. Муҳаммад ТВ акс дар рӯи экран, Беха ТВ ва Умедҷони Афисал. 4 ё ки 5 нафараш дар Арабистони Саудӣ дар хонаи Худо ширкати ғайрирасмии замзам умра, Мадинатур ва Муҳаммадтур дар байни 193 давлат обрӯи миллати тоҷика паст кардастанд. муҳтарам вазир, эҳтиромона хоҳиштон мекунам чораҳои зарурӣ андешида шавад, то ки гап дар бораи шану шарафи миллати мо мардуми Тоҷикистон ва МВД рафтеса. муҳтарам вазир, якҷон ташаккур. ҳамватанони азиз, то дидор.